салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, чӣ хеле айни ҳол дидастед? Ман дар автовокзали Котельники қарор дорам. ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа автобусҳо сафар мекунанд ба хатсайри Котельники, Хуҷанд, Котельники, Регар, Котельники, Душанбе. Нархи чипта 10,000 рубл. Чӣ хеле ки дидастед бародаро, нишонте ҳамин нафароеро ки мебинед, ҳамаи ҳамин нафаро билет гирифтаган автовокзали Котельники ва мебиёянд. ҳар як нафар ба кадом шаҳре ки мехоҳад сафар кунад места очирад ва автобусҳоро вақте ки рейсҳошон мемонанд, соати регистратсияшон сар мешавад. ин автобусҳоеро ки шумо мебинед, ин автобусҳо яъне ҳар як кадомаш перронаи худша дорад. Перронада вақте ки медирояд, ҳар як инсон очирад хати мешинад ва сафар мекунад. ва ногуфта намонад ки рейсҳои Тоҷикистон, бародарои азиз, 26 дар рейс мондагай ва 29 ва хоҳишмандое ҳастанд ки мехоҳанд рӯзи 31 декабр сафар кунанд. Бародаро ҳамин вақте ки билет фурӯхта шавад, иншааллоҳ рейси 31 мемонанд, но рейсҳои аниқи Тоҷикистон фақат 26 ва 29 декабр мондагай. январ, феврал бародаро автобус намешавад. Федератсияи Россия ба Тоҷикистон фақат моҳи марда боз аз Тоҷикистон шумо метавонед харидорӣ кунед, муроҷиат кунед. рақамҳое ки болои экранда мемонам. нафарое ки хоҳишманде мехоҳед 26 ва 29 декабр да сафар кунед ба хатсайри Котельники, Хуҷанд, Котельники, Регар, Котельники, Душанбе, ҷои худтонро метавонед бронировать кунед, пешакӣ залоготонро гузаронед бе ташвиш. вақте ки Қурбоналӣ мебурояд Сбербанкда, шумо ба дилпурӣ метавонед ки бронировать кунед ва омада ҷои худтонро соҳиб шавед. бародарои азиз, ва як чизгаро ногуфта намонад ки бародарое ки бедокументен бисёртар муроҷиат мекунед ки документ надорем, просроченный документҳо возвращение народи нагирен ё аз 3 то 5,000 бародаро манда намеспорен. яъне шумо мебиёед харидории чипта мекунед, раҳда худтон муомила мекунед ба шофир қатъӣ. яъне шофир бисёриёро мерава меояд, ҳамасола кор мекунад, медона баъзе постҳое ҳастанд ки муомила карда мешавад бародаро ва баъзе постҳое ҳастанд ки намешавад. фақат таваккал ба худо мекунед, тоорат мекунед, 2 ракат намози рӯи сафарам мехонед, мебиёед, мешинед ва сафар мекунед. рӯзи 26 автобусҳои прямои Хуҷанд мешавад, автобусҳои Тоҷикистона худаш, рақамҳои давлатиш. ва нафарое ки Душанбе через Регар мехоҳед сафар кунед, бародаро автобусҳои Узбекистон, Устранс, яъне хизматрасонӣ мекунад. то Регара шумо мерен, ба ҳамун як чипта шумо то Душанбера метавонед равед. яъне то Регара через пересадка мешавад Регар ва аз Регар шуморо автобусҳои Тоҷикистон мегиранд. хабардор бошед ва нафарое ки бисёртар дар бораи багаж савол метавонед. як багаж то 30 килора, яъне метавонед 20 кило гирен, 25-30 кило гирен. як сумка багажотон ройгона ва ручной 5 кило метавонед гирен. бародари азиз, 5 кило фақат хурданӣ. остановкаҳои махсусе ҳастанд ки нафароe ки бисёртар савол метавонед, ҷои намозхонӣ мешавад. остановкаҳои махсус ҳастанд ки шумо мефурӯед, яъне чойхонаҳои ҳалол ҳастанд. шумо метавонед обед кунед, ужин кунед, завтрак кунед ва намозотонро бихонед. ва нафароe ки майнӯшӣ мекунед, бародаро агар шумо бисёртар аз ҳад зиёд нӯшиден ва халал расондед мардумда, шуморо дар кадом гӯшаву канори Россия ки набоша, шуморо метавонанд ки озод бифуроранд ва билетҳои шумо возврат надорад. ва бисёр саволо мешавад ки нафароe ки душаҳрвандин, ҳам шаҳрванди Федератсияи Россияро дорем ва ҳам Тоҷикистон, ва загранпаспорти российский надорем, штрафҳои просроченӣ надорем, суди мисти надорем, шуморо ба загранпаспорти Тоҷикистон вақте сафар мекунед намегардонанд, озод метавонед ки сафар кунед. нархи чипта 10,000 рубл. ва ногуфта намонад ки нафароe ки шумо моҳи январ, феврал да мехоҳед сафар кунед, фақат самолёт мешавад. дар канали Ройгон Авиа бародаро муроҷиат мекунед. январ, феврал иншааллоҳ аксияи хуб мешавад ва ай любой авиакассаеро ки шумо ки харидорӣ мекарден ва харидорӣ мекунед, метавонед занг занед, бипурсед нархҳоро, баъд муроҷиат кунед канали Ройгон Авиада. билетҳои самолёт ба нархи дастрас мешавад нафароe ки сафар мекунед январ, февралда. барое ки автобус намешавад, фақат самолёт кори фаъолият мемонад ва иншааллоҳ ай авиакомпания билетҳои ба нархи дастраса метавонем ки шумо да нависем. мо шуморо интизорем дар автовокзал Котельники. чӣ хеле ки дидастед, автобусҳо ҳамарӯза хизматрасонӣ мекунад. рейсҳои Тоҷикистон фақат
рӯзи сешанбе ва ҷумъа мешавад автовокзали Котельники. Классҳои худтонро дариқ надорем, поделиться кунен, подписатсияро фаромӯш накунен, то ки дигарҳо хабардор бошанд ки соли 2023 ҳамагӣ ду рейси дига мондагиа, рӯзи 26 ва 29 декабр, 31 декабр под вопросай бардоро. Бисёриҳо 26 да сафар мекунанд, то ки шаби соли нав уже дар пеши зану фарзандошон ва падару модарошон бошанд. То дидори оянда мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники.